дар шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Русия фестивали байналмилалии донишҷӯёни варзишгар ҷараён дорад. Бояд бигӯям, ки иштирокчиёни фестивал донишҷӯёни муассисаҳои олӣ, муассисаҳои таълимии варзишӣ маҳсуб меёбанд. Дар рӯзи чоруми фестивали бозиҳои варзишӣ миёни донишҷӯён рақобатҳо аз рӯи якчанд намудҳои варзиш, аз ҷумла бокс ва ҷудо ҷараён гирифт, ки намояндагони Тоҷикистон низ иштирок намуданд. Аз ҷумла дар риштаи бокс Дилдода Асақолова дар рақобатҳои вазни 54 кг дар нимфинал аз мизбони фестивал Лиза Картошкова шикаст хӯрда, ҳамин гуна мақоми сеюм ва барандаи нишони биринҷӣ шуд. Ҳамзамон мушзанҳои дигари кишвари мо Шоҳин Ҳикматов дар вазни 63 кг, Диёр Султонов дар вазни 75 кг, Толибҷон Расулов дар вазни 86 кг дар рақобатҳои марҳилаи нимниҳоӣ мағлуб гардида мақоми сеюмро ишғол карданд. Бояд бигӯем, ки дар риштаи бокс миёни бонувон Миҷгона Самадова дар рақобатҳои вазни 57 кг бар ҳарифаш дастболо шуда рохати марҳилаи финалиро ба даст овардааст. Миёни мардон бошад Муродзода Абубакр дар вазни то 60 кг, Расул Аҳадов дар вазни 67 кг ва Абдумалик Болтаев дар вазни то 80 кг дар нимфинал пирӯз шуда ба рақобатҳои марҳилаи ниҳоии фестивали байналмилалии донишҷӯёни варзишгар рохат пайдо карда барои нишони тилло муборизаро идома хоҳанд дод. ҳамзамон дар риштаи ҷудо рақобатҳо дар намуди даставӣ миёни донишгоҳу донишкадаҳои варзишии ҷаҳон сурат гирифт, ки дастаи мунтахаби ҷудои донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмоъмин Раҳимов низ дар ин фестивал баромад намуд. Ҷудокорони кишвари мо дар рақобат барои ишғоли зинаи сеюм бо донишгоҳи варзишии Куба рақобат намуд, ки дар ин мубориза донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон бо ҳисоби 3-2 пирӯз шуданд. Ёдовар мешавем, ки дар намуди ҷудо кишвари моро Абубакр Шеров, Шаҳбоз Саид Аброров, Абубакри Акобир ва дигар варзишгарони ҷавон намояндагӣ карданд. Бо шикаст додани донишҷӯёни донишкадаи варзиши кишвари Куба, ҷудокорони ҷавони мо барандаи нишони фестивали байналмилалии донишҷӯёни варзишгар гардиданд. Ёдовар мешавем, ки дар намуди ҷудо зинаи дуюмро донишгоҳи варзишии кишвари Беларус, зинаи аввалро бошад донишгоҳи тарбияи ҷисмонии Русия ба даст овард.